оя шумо мехоҳед ки пули беохир дошта бошед? боварии комил дорам ки бисёре аз шумо инро мехоҳанд. дар ҳаёти баъзе ҷавонони Дубай ки бисёри одамон танҳо хаёл мекунанд дида мешавад. аҳолии Дубай 2,2 миллион буда 26 000 оилаи миллионер дорад. ин ҳам маънои онро дорад ки аз ҳар 100 нафар 1-2 миллионер аст. дар шарқи миёна баъди шаҳри Истанбул ки дорои 35 000 миллионер аст дар ҷои дуввум қарор мегирад. хеле хуб, оё шумо дар бораи Дубай ва тарзи зиндагӣ дар Дубай ки ҷавонон бо ҳисобҳои беохири бонкӣ метавонанд соҳиби ҳамаи чиз шаванд мароғ кардаед? барои давоми ин хел видеоҳои ҷолиб тугмачаи дӯст доштанро зер карда ва ба канали мо обуна шавед. биёед аз саҳифаи Instagram Rich Kids of Dubai бинем ки ҷавонони сарватманди Дубай чӣ тавр зиндагӣ мекунанд. саҳифа дар Instagram тақрибан 230 000 пайравон дорад. тамоми ҷавонони сарватманди Дубай ки дар саҳифаҳои Instagram-и худ аксҳо мегузоранд дар ин саҳифа низ дида мешавад. дар тарабхонаҳои қимат истеъмол кардани таом ва либосҳои марка пӯшидан барои онҳо хеле писанд аст. яке аз нафароне ки дар ин саҳифа диққати бисёриҳоро ба худ ҷалб мекунад ин писари дуюми амири Дубай Ҳамзан бин Муҳаммад Ал-Мақдум ё ин ки номе ки дар шоирӣ истифода мебарад Фаза мебошад. Фаза дар Instagram тақрибан 6,2 миллион пайравон обуна дорад. ӯ низ дар мактаби иқтисодии Лондон ки шоҳзода Вилиям ва Ҳарри таҳсил кардааст таҳсил мекунад. баъд ба Дубай омадан дар назди падар дар идоракунӣ ҷои худро гирифтааст. ӯ худро дар пеши халқ пеш аз ҳама пеш аз одами давлат ё ин ки шоҳзода шоир муайян кардааст. Фаза варзиш ва аксбардориро хеле дӯст медорад. айни ҳол бо шиноварӣ ва ҳайвонҳо ҳам майлу рағбат мекунад. ҳамаи инҳо яксуистат Фаза дар дохил ва берун аз Дубай ба бисёр одамон ёрӣ мерасонад. дар ин саҳифаи Instagram-и дигар чизҳое ки диққати одамонро ҷалб мекунад ин нигоҳу бин кардани ҳайвонҳои дарранда аст. онҳо ба монанди гурба ё ин ки саг дар хонаҳояшон шер, паланг, мор ва дигар ҳайвонҳои зараррасонро нигоҳубин мекунанд. инҳоро ҳамчун нишонае аз сарватмандии худ медонанд. албатта ки дар Дубай танҳо ҳайвонҳо нишонае аз сарватмандӣ ба ҳисоб намеравад. як хел сарватмандҳояш бо моликхонаҳои худ боигарии худро ба тамоми ҷаҳон нишон додаанд. яке аз дигар нишона ин рафиқони машҳур дар ҷаҳонро соҳиб будан аст. яке аз машҳурони дигар дар Instagram ва YouTube Рашед Белҳасаии 15 сола номи дигар Money Kicks мебошад. ӯ бо бисёр машҳурони дунё аз ҷумла Кристиан Роналдо, Лионел Месси, Нусрет, Ҷеки Чан, Мария Керри, Карим Бензема ва ба бисёр нафарон ба монанди инҳо шинос шуда навор қайд кардааст. ҳамчунин ӯ соҳиби ҷамъоварии пойафзол аст ки арзиши ӯ аз $1 миллион болотар аст. ин ҷавонон на фақат дар дохили Дубай балки берун аз ӯ низ ин тавр зиндагонӣ мекунанд. таътилҳои худро бо диққат интихоб карда ба он ҷо сафар мекунанд ва дар он ҷойҳо аз худ нишонае мемонанд. хуб, шумо дар ин бораи ҷавонони сарватманди Дубай чӣ фикр доред? ба фикри шумо ин боадолатӣ аст? фикрҳои худро дар таги навор нависед. хуб, то видеоҳои оянда сарбаланду саломат бошед.